салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ин масалан ба шумо доктор Беҳрӯз, ҳамеша тавсияти хонавод бошед. Ҳамин канале ки дидӣ, видеоро подписатсия кун, лайк бизор, чунки дигарҳо бинанд ва подписатсия кунанд. Теъдоди подписчикони моро зиёд кунед, ҳамчун хуб мешавад. Агар дар шаҳри Москва, Московская област ва дигар областҳо ки қарор доред, метавонед ё занг занед, метавонед ки биёед ба пеши мо. Иншоаллоҳ ки тавбат бошад, тавбат мекунед, ҷарроҳӣ бошад, ҷарроҳӣ мекунем. Ба номеро 915 398 32 68 занг занед. Билет харидорӣ агар кардаем бошед, дар ин номери WhatsApp ман Сбербанк бо номи БМ Беҳрӯз Маҳмаҷонович. Вақте билет харидӣ, уҷа аллакай биёед, тавбатот бепул мешавад. Иншоаллоҳ ки мо вақте бани сара кушодем, тавбатот бепул мешавад, на барои як бор, барои ҳамарӯза. Ҳамчун як страховка ҳамавақт дастгирии худам мерасонем. Иншоаллоҳ кӯмак мекунем. бисёр бародари мо савол медонанд дар бораи адреналин. Мегуфтанд ки акай доктор ҳамин адреналин истифода барем ё не? Ва ман ҳамчун доктор гуфтани ҳастам ки адреналине ки дар дасти ман мебинед, ин адреналин дар замони ҳозира ин ҳамчун як заҳре ҳаст ки заҳри масалан тавбатнашаванда масалан. Ва бисёр бародари мо шумо ҳамин адреналин истифода мебаранд, вале наметавонанд ки ин ба ҳамин заҳрои ҳозира уҷа аллакай гирифтор шудаги ҳастанд. Ва бисёр бародари мо бисёршон дар рӯзиш 2-3 та ҳамин адреналин истифода мебаранд. дӯстони азиз, вақте ки шумо дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳастед, ҳамин адреналин истифода набаред. Ва бисёр бародарон ҳаминро шабона бисёрта истифода мебаранд, вале наметавонанд ки масалан ҳамин ба чӣ залал дорад. Ва медонед ки бисёр бародарони мо шумо ҳамин яке мебинед ки ғалфат мурдак, сразу мурдак, остановка сердца дод, мурд барои чӣ? барои ки масалан ҳамин адреналине ки шумо мебинед, якумаш ки ба вайроншавии асаб оварда мерасонад, дуюмаш ки масалан ба вайроншавии кори дил, яъне кори дилро вайрон мекунад мисол. Ва сеюмаш ин ки масалан узвҳои ҳозима, яъне жилудка, меъда, сухта ва дигар чизҳоро уҷа аллакай вайрон мекунад фаъолияти коришон. ва чорумаш ин ки фаъолияти кории гурдаҳоро суст мекунад, уҷа гурдаҳо аз кор мемонанд, аз сабаби ки мисол дар таркиби ин нависта шудааст ки масалан сахар, белки, жири ва натрин, таурин, карнитин, витамини B6, B12, ин чизош навиштагӣ шудааст, вале ин нодуруст. Ин ҳамчун як моддаи химиявӣ уҷа аллакай дар организми инсон бениҳоят ҳамчун заҳр. Агар шумо дар шаҳри Москва, Московская област, дар дигар шаҳрҳо ки қарор умуман ҳамин адреналинро истифода набаред, чунки ман дар ҳамин фаъолияти кории худам адреналин дидам дар ҳақиқат ки ба ду одаме ки дар ҳақиқат ҳаминро истифода мебурд, ҳамун ду одамо якташ хештабори наздики худам ки буд, уҷа аллакай ба вайроншавии кори гурдаҳо уҷа оварда расонд. Ва гурдаш мисол пересадка кардан, аз додараш гирифтан дар худаш часпондан, уҷа аллакай бениҳоят маблағи калон сарф мешавад. Ва дуюмаш ин ки масалан як бародари наздики худмон буд ки ҳаминро бисёрта истифода мебурд ҳамин адреналинро. Адреналин оварда уҷа аллакай ба сол сактаи дил оварда расон, действительно ҳамон одам аз чӣ шуд, мурд, аз дунё гузашт. Ва вақте ки докторон муайян карданд, уҷа аллакай аз сабаби бисёр истифода бурдани ҳамин адреналин уҷаи ҳамин бародар сактаи дил шуда мурд. барои ҳамин дӯстони азиз, вақте ки савол медиҳед барои адреналин, адреналин истифода набаред. Дар ин давр замона масалан ҳама чиз химикат бисёр аст, мисол бар организми инсон бениҳоят зараровар аст. ҳамчун доктор, ҳамчун ҷарроҳ гуфта метавонам ки бародарони азиз, аз ин химикатҳо истифода набаред. Пеш аз оне ки аз ин химикатҳо истифода мебаред, хоҳ ҳамун кофеи бубургӣ буд ки коферо мезанед, бениҳоят настаитон хуб мешавад, давлентон агар ки паст бошад норма оварда мерасонад. дӯстони азиз, канали Ибн Сино ҳамеша дастгири мо шумо аст. Метавонед подписатсия кунед, лайк бизоред ва ман кӯшиш мекунем видеоҳои навбанаро ба шумо пешкаш кунам ва дигар бемориҳо мисол ба шумо гӯям ва ҳамчун шумо ба забони тоҷикӣ шумо фаҳмед ки сухан дар бораи чӣ меравад. ва рост га ба сабаби кориҳои бисёр ман кӯшиш кардам як реҷаи муайян хатӣ шуморо ҳамчун дар клиника ва ҳамчун мисол дар ҷойи кории мон масалан
видеоэфир кунам, ба шумо савол ҷавоб кунем. Вақте савол ҷавоб доред, дар WhatsApp 915 398 бидурин нависен, чӣ саволе бошад савол, ҷароб бошад ҷароб ва тавба шуд тавба. Агар масалан ман ҳама ҷо меравам, хай шумо ҳама ҷо меравам, ба он мақсад меравам ки масалан вақте бемор ҳастед занг бизанед, мерем иншоалло тавбатон мекунем иншоалло. То ин дар даври вақте ки коронавирус буд, дар вақти коронавирус бениҳоят фаъол будем ва бениҳоят дастгирӣ мекардем, бародарон хеле бениҳоят кӯшиш мекардем ки тавбат мекунем. Хай бисёр бародарон иншоалло ки бо хости Худо наҷот додем. Ва ҳамчун мисол духтур занг занен, пурсен, иншоалло ки ҳамавақт дастгирии худро мерасонем. Билетҳоро апер бошад харидорӣ кунед. Билетҳо барои шумо фоида дорад ки мо бисёр аппаратураро ҷо харидорӣ мекунем ва ҳар одаме ки билет мехара оҷо як пар шими кастум 100 дона. Агар успед кардӣ як пар мегирӣ. Успед накардӣ хай мисол кроссовки ки миқдориш маъмул як суми муайян ҳаст. ин ҳам барои шумо як хайри ҷория мешавад ки вақте ки клиникаҳамон вақте ки дар ба фаъолият боз шудем, шумо як садақаи ҷория ки савобтон рафтан мегирад. Худованд нигаҳбонтон бошад, тансиҳату хонавод бошед.